Ман мисра ягон репера мегум, хеле исполнителша меёвӣ, соҳиби 10 сомон мешавӣ. Ай батлоша пораженияш бисёра, ай репошта группаҳои дромадагиш. Ралик. Бовар дорӣ? Бале. Мара дига наметарсонем, мушта лағат хати, ки худат медонӣ, тайёрша тағат хати. Ай шнапс нест? Салом алейкум тамошобинони гиромӣ, барномаи Дмисрай рангу карато ҳам чӣ хеле ки буд, ҳамун хеле каш қонун қоидаш. Мерем ози одаморо мехапем, савол ҷавоб нашуд реперо мекунем, Дмисраошо намегем. Ин ҳалат кӯшиш мекунем ки бисёртар ай трекҳои Шон МС ва Ралик бигирем, мебинем ки кайн кадомиша бисёртар мешиносанд. Рафтем. Салом алейкум бародар, хита муаррифӣ мекардӣ? Ман Қаҳор Акмал, суратгири боғи Рӯдакӣ. Беҳтарин ай брат, ай барномаи мо уже хабардор шудем. Бале, бале, хабардорам. Беҳтарин ай. Треки яким хеле ай брат. Ман мас да таги домтам, ҷавоб та телефонта намон, ма буром хунолуд кунам дастома. Мақсад буром тра да хонатон бикшим да, масалан хунолага. Маънаи гапш ки як мақсад мара мега чӣ бурна ки буром даҳон боло бикшимад. Даҳон боло бикшимад, мақсади гапи ҳама одам. Шон МС. Бовар дорӣ? Бовар дорам. Ба ғазаб наёр мегам мара. Хата таъриф таъриф мег. Хата табрик мекунам брат, соҳиби 10 сомон шудӣ, метавонӣ сум табрик бозиро давом тӣ. Бозиро давом метавам. Бародар мегзарем ба даври дуюм. Даври дуюм нама чистон метавонем, чистона кистон мегем хайра. Вале як хел бира бемаънӣ мешава. Дар бораи ҳамон одам мақсад ман мегӯям меоиш. Ай батлоша пораженияш бисёра, ай репошта группаҳои дромадагиш. Шон МС. Бовар дорӣ? Бале. Мутаассифона ай даври як дуюм нагзашти брат, 10 сомоне ки дошти ӯрам сӯхт. Е эмигрант ай. Эмигрант? Саломат бошед. Мақсад охи ҳама хелайда ай батлоша пораженияш бисёра, ай чизоша группаҳои дромадагиш, ӯрам ай группа ба ай группа гаштаги хела. Аввал барнома ягон гап гуфтан дошти брат? Саломат бошед, хуш омадед. Хай бо ин барнома бисёр бад бошад. Кадоми суратгирай биёя ина профессионал нисбат? Ина биё да боғ Рӯдакӣ суратгири ма ина Акмал ном дорум. Биё ина суратҳои мувофиқи дилтон сурат мегирем. Беҳтарин. Ташаккур. Салом алейкум бародар, хита муаррифӣ мекардӣ? Ман Қим. Беҳтарин ай барномаи мо уже хабардор ҳастӣ ба фикрам. Бале. Хеле бошам мегзарем ба даври якум. Даври якум на трек хеле омадагӣ. Ғам дур гирезай мамара киштанӣ мешай, ту дар саҳифаи ҳаётам бидон ҷойгир намешай. Ралик. Бовар дорӣ? Бале. Хата табрик мекунам брат, соҳиби 10 сомонӣ шудӣ, метавонӣ бозиро давом тӣ ё ки сум табрик? Давом. Давом метем? Агар давом метем, мақсад бой додем. Бой додӣ, сумон месӯза. Хай биё агар. Ман беақлам ки дил бастам ба чашмои ҷодугарат, ба чолкаи баровардан берун ай сатрат. Шон МС. Бовар дорӣ? Хата табрик мекунам брат, соҳиби 20 сомонӣ шудӣ. Хата табрик мекунам брат, на 20 сомонаи ҳаққи ҳалолит. Дар бораи барнома ягон гап гуфтан доштӣ? Барноматон зур бо мехоҳем ки ай да боз зуртароша бирем. Беҳтарин ай. Ҳол бо ай карат бо ки мебинем дохил. Гап нест. Салом алейкум, сози мейл. Башта сози хубӣ? Аму видеои маро ягон ча тамошо кардагӣ? А, ча чӣ хел тамошо намекунам, ҳамаша тамошо кардам. Ягон бор дар рақамҳои тагиш муроҷиат кардагӣ? Ҳо, чанд бор кардем, мо чанд каса даъват кардем, созай мақсад. Ай ҳичи сум. Ай ҳичи, бародарош моро метавонед дар ҳамон рақамҳои зери видео буда муроҷиат кунед, соҳиби 20 сомон шавед. Мерем бо дальше. Саломат бошед. Салом алейкум бародар, хита муаррифӣ мекардӣ? Ман Акбар ҳастам. Беҳтарин барномаи хабардор ҳастӣ? Ҳо. Хеле бошам мегзарем ба даври якум. Медонистам метонам айдил кур карда ҳарфи нера, намегум репом да харгӯшак сӯзонди шера. Ай шнапс нест? Шнапс хеле трекҳои чӣ дора ошиқӣ? Дилик. Бовар дорӣ? Ҳо. Мутаассифона даври якум нагзашти бради, ралик буд. Ралик. Ралик, ралик, ралик. Ава ча ай дилик ралика бисёр мешиносанд. Диликам пацан соза, не ки ралика бисёртар мешиносанд. Дар бораи барнома ягон гап гуфтан доштӣ? Не. Беҳтарин брат, саломат бошӣ. Салом алейкум бародар, хита муаррифӣ мекардӣ? Ва алейкум ассалом, ман Шаҳбоз ҳастам. Беҳтарин ай барномаи мо аллакай хабардор ҳастӣ ба фикрам. Як бор мегуфтем ки чӣ барнома? Барномаи ду мисра ай брат. Ман ду мисра ягон репера мегум, хеле исполнителша меёвӣ, соҳиби 10 сомон мешавӣ. Наёфтӣ ҳичи. Ёфтам гирӣ бо 10 сом, 10 сом ҷамъ шуда мегирад то 50 сомон наметавонӣ бибарӣ. Якум трек хеле омадагӣ. Мара дига наметарсонем, мушта лағат хати, ки худат медонӣ, тайёрша тағат хати. Ралик боша. Боварӣ дорӣ? Шояд дига кас боша. Ралик ба фикрам. Хита табрик мекунам брат, соҳиби 10 сомонӣ шудӣ, мегзарем ба даври дуюм, ё ки метавонӣ сумта бигирӣ? Хай басай. Басай? Гап нест. Марҳамат брат, 10 сомонӣ бурд кардагӣ, дар рӯи барнома ягон гап гуфтанӣ медоштем, агар мегуфтӣ. Не, хай барнома беҳтарин. Метавонем ки мақсад муаллифҳои ҳар як репа бифаҳмем ки бошад, ки набошад. Беҳтарине. Боз пешравӣ вай хоҳонам. Гап нест. Салом алейкум, бародар, худта муаррифӣ мекардӣ? Ман Шаҳром. Беҳтарине, барномаи мо уже хабардор ҳастӣ ба фикр. Бале, бале. Ишам беҳтарине. Трек хеле омадагӣ, брат. Ту фарзанд нахостӣ, хости фигураи фасона, ман фарзанде хостум, шабона қилиш кунам афсона. Шон. Бовар дорӣ? Бале. Худта табрик мекунам, брат, соҳиби 10 сомонӣ шудӣ, метавонӣ бозиро давом диҳӣ ё ки сумта бигирӣ? Не, басай. Басай? Гап нест. На бародар, дар бораи барнома ягон гап гуфтанӣ медоштӣ? Барномаи зур аст, 100%. Раҳмат. Саломат бош, брат. Тамошобинони гиромӣ, ҳаводорони репи тоҷикӣ буд барномаи ду мисра. Чанд кас қатъитон нистем, барномаро гузаронда гузарондем, ҳаво безеб шудестай. Чӣ коре кем накем, ахири да тоба кем гуфтем гапо. Хай, чо та ҳама советишона гӯш кардае, айби сомон зиёд ҳеҷ кас накардааст, айби сомон ша бурида гирифта рафтааст. Шуморо метавонед айби сомон зиёд кор кунед, ва 20 сомон метавонед миллион кунед, агар ба шарте ки дар рақамҳои зери видео будам муроҷиат кунед, шуморо ҳам соҳиби пул шед. Рафтем. Бас ҳозираш.